ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. 29 ноябр таҳти риёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. 29 ноябр таҳти риёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи барномаи рушди соҳаи механиконии инноватсионии кишоварзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 гузориши вазири кишоварзӣ Қурбон Ҳакимзода шунида шуд. таъкид гардид ки вазифаҳои асосии барномаи мазкур ки дар асоси талаботи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таҳия гардидааст, муҳайясозии заминаи асосии рушди устувори механиконии соҳаи кишоварзӣ ва дар маҷмӯъ рушди ин соҳаи кишвар мебошад. дар барнома роҳҳои механиконии чорабиниҳои агротехникии парвариши растаниҳо ва чорводории муосири кишоварзӣ аз ҷумла тавассути инноватсия, истифодаи техника ва мошиналоти муштараки кишоварзӣ ки метавонад як қатор амалиётҳои технологиро дар як вақт иҷро карда мушкилиҳои соҳаро ҳаллу фасл намояд нишон дода шудааст. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо барои иҷрои саривақтӣ ва пурсамари барнома ва ба ин восита афзун намудани маҳсули соҳаи кишоварзӣ ва ҳиссаи он дар рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дастуру супоришҳои мушаххас доданд. сипас стратегияи миллии оби ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 баррасӣ ва қабул карда шуд. дар фароварди маҷлис пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин доир ба суръат бахшидан ба кишти тирамоҳӣ, ҷанбаси босифати натиҷаҳои сол, омода намудани заминаҳои мусоид барои конфронси байналмилалии ҳифзи перяхҳо ва конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ва тадбирандешӣ барои истиқболи сазовор аз Наврӯзи ҷаҳонии оянда ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дастуру тавсияҳо доданд. аз соли 1970 то соли 2019 бо сабаби тағйирёбии иқлим, норасоии об ва дигар мушкилот ба ҷомеаи ҷаҳонӣ зиёда аз $260 миллиард зарар расидааст. ҳоло биёбоншавӣ, норасоии оби нӯшокӣ, камшавии захираҳои об ва зиёдшавии бемориҳои сироятӣ аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб меравад. баробари рафъи ин ҳолат ва ҳалли мушкилоти умумибашарӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббусҳои муҳимро ба ҷомеаи ҷаҳонӣ пешниҳод намуданд ки амалишавии онҳо фаъолияти дастҷамъонаро тақозо менамояд. наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро шарҳ медиҳад. соли 1970 то соли 2019 бо сабабҳои гуногуни марбут ба об ва хушксолӣ 700 000 марги одам ба қайд гирифта шудааст. хисорот бо сабаби норасоии обу хушксолӣ дар ин давра $260 миллиард Штатҳои Муттаҳидаи Америка гуфта мешавад. ин маълумот дар сомонаи Созмони умумии ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ оварда шудааст. дар охирон гузориши пешниҳодшуда гуфта мешавад ки захираҳои об дар ҷаҳон дар ҳолати нигаронкунанда аст. сабаби аслии ин воридшавии ками об ва кам шудани захира арзёбӣ мегардад. давоми 5 соли охир ин раванд пайдарҳам ба қайд гирифта мешавад. дигаргуншавии иқлим, баландшавии ҳарорат ва камшавии об ба соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ аз ҷумла кишоварзӣ, экология ва дар маҷмӯъ ҳаёти инсонҳо таъсир расонидааст. масъалаи дигаре ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро маҳз дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ба ташвиш овардааст, ин камшавии оби ошомиданӣ аст. аз ҷиҳати обхезию хушксолӣ соли гузашта душвортарин ба қайд гирифта шуд ва ҷомеаи ҷаҳон барои андешидани чораҳои саривақтӣ даъват мегардад. соли 2023 дуюмин соли бо суръати обшавии пиряхҳо дар ҷаҳон ба қайд гирифта шуд ки дар 50 соли охир баландтарин нишондод унвон мегардад. бо назардошти ҳамин, имрӯз пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамовозии ҷомеаи ҷаҳон ва эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо саривақтию омӯзанда унвон мегардад. обшавии пиряхҳо агар аз низоми
یا اینکه روندی آبشوی خود بیرون آید، البته این با گردش آب در سیاره، تلفات آب در سیاره بسیارتر می شود، در برابر خسارات های آورده است. سال 2025 سال حفظ پریخ‌ها از طرف سازمان ملل متحد و تمام جامعه جهانی دستگیری یافت. یعنی آن گفته ها و سخنرانی ها و خاصتا تاکید های پیشوای معظم ملت جامعه جهانی را وادار نمود که به این مسئله گلوبالی و زود سرعت داشته اهمیتی خاصه دهند. توسط ینامین تشبسات، توسط ینامین راهبری دولتمان محترم امالی رحمان امروز جمهوری تاجیکستان ما را همچون دولت صاحب استقلال، همچون دولت دارنده استقلالیت ملی، همچون دولت تشبسکار در حل مسئله های سطح جهانی میشناسند و اعتراف مینمایند. حالا 3.6 میلیارد نفر آدم با نارسایی آب روبرو هستند. در صورت ادامه یافتن چنین روند این آمار تا سال 2050 به 5 میلیارد خواهد رسید. این معلومات اندیشیدنی چاره‌های سریع جامعه جهان را طلب می‌کنند که یکی از بندهای اساسی هدف‌های رشد استوار به حساب می‌رود. امروز در جهان تاجیکستان همچون دولت تشبسکار اعتراف شده ملت تاجیک از آبروی و نفوذ روزافزون برخوردار می‌گردد. پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان کار خود را در بنیاد دولتداری ملی تاجیکان از صلح آغاز بخشید و توانست که تا تشبس‌های سطح بین المللی این ملت این دولت را معرفی نماید و البته تاریخ گواه است که برای معرفی نمودن هر یک خلق ملت شخصیت‌های به وجود می‌آیند که آن خلق ملت را در عرصه بین المللی یعنی که با وسیله همون شخصیت با وسیله همون چهره میشناسند و اعتراف میکنند و مثال روشن این گفته‌ها را ما در سیمای فرزانه ملت پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان البته گفته میتوانیم و مس جمهوری تاجیکستان را در ظرف سالهای صاحب استقلالی کشور با تشبس با انمون هدایت‌های پیوسته راهبر دولتمان محترم امامعلی رحمان همچون چهره با نفوذ سطح بین المللی شناختند و اعتراف کردند. پرزیدنت کشور ما را محترم امامعلی رحمان را همچون یک شخصیتی برجسته سیاستمداری سطح جهانی اعتراف کردند، چون که آنها درک نمودند که محض همین تاکیدهای سالهای آخری پیشوای معظم ملت نه به خاطر تنها جمهوری تاجیکستان یا ملت تاجیک بود، بلکه آن به خاطر ایمی نگاه داشتن از پیامدهای تغییریابی اقلیم، ایمی نگاه داشتن انسانهای کره زمین به حساب می رفت. دیگرگونشوی اقلیم، نارسایی آب تازه، بیابانشوی، آبشوی پیریخ‌ها و دیگر مشکلات مربوط به آب و اقلیم امروز نگرانی جامعه جهان را افزون نموده است. حالا در سطح بین المللی در اساس پیشنهاد راهبر دولت تاجیکستان و هماهنگسازی دیگر نقشه و برنامه‌ها جهت حل مشکلات مربوط به آب و اقلیم گام‌های استوار گذاشته شده. هدف به رفع مشکلات و هماهنگسازی شرایط برای زندگی آسوده روانه کرده شده است. نوروزشاه عزیزالله بهادری حسن، اخبار. давоми солҳои соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияҳои минтақаи рашт 6 нерӯгоҳи барқи обӣ бунёд шудааст. бо фарорасидани фаслҳои тирамоҳу зимистон нерӯгоҳҳо бо иқтидори илоҳиҳавӣ барои таъмини аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо нерӯи барқ ба таври мунтазам фаъолият доранд. гузориши идигули маҳмуд аз минтақаи рашт. тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз кишварҳои татбиқкунандаи иқтисодиёти салб маҳсуб ёфта аз лиҳози истифодаи манбаъҳои таҷдидшавандаи энергия дар қатори 6 мамлакати пешсафи сайёра қарор дорад, зеро 98% барқ асосан тавассути нерӯгоҳҳои обӣ истеҳсол карда мешаванд. аз ҷумла давоми солҳои 1998-2013 дар ноҳияҳои минтақаи рашт ва ноҳияи сангвор бо истифода аз маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шарикони сармоягузор 21 нерӯгоҳи барқи обии хурд бунёд шудааст то таъминот бо нерӯи барқ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. сохтмони нерӯгоҳи барқии обӣ аз мавҷуд будани захираҳои об сарчашма гирифта шурӯъ аз соли 1998 марҳила ба марҳила аз ҳисоби маблағҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар барномаҳои соҳавӣ нерӯгоҳҳои гуногун иқтидори сангикар, тутак, шашволон, фатҳобод,
питовкул 1, питовкул 2 дар ноҳияҳои Рашт, Нуробод, Тоҷикобод ва Лахш бунёд шуданд. дар баробари ин аз рӯи барномаҳои пешбинишудаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сарчашмаҳои сармоягузорӣ дар ноҳияҳои Кӯҳистон шумораи нерӯгоҳҳои бунёдшаванда дар солҳои наздик ба 57 адад расонида мешавад. зеро барои сохтмони нерӯгоҳҳои хурди барқӣ манбаи об ба қадри кофӣ мавҷуд мебошад. танҳо давоми солҳои 2008 то 2013 бо истифода аз манбаъҳои мавҷуда иқтидори нерӯгоҳҳои барқии обӣ бунёдшуда беш аз 6 мегаваттро ташкил медиҳад. аз ҷумла дар ноҳияи Рашт 2 нерӯгоҳи барқии обӣ иборат аз 3 агрегат амал карда истодааст. нерӯгоҳи барқии обии санги кар аслан иншооти даврони истиқлолияти ҷумҳурии давлатии Тоҷикистон мебошад ки айни ҳол ҳамин нерӯгоҳ фаъолият карда истодааст бо иқтидори лоиҳавии худ ва мардуми шарафманду иззатманди минтақаи анамин раштонзамин деҳоти сангикар, меҳнатобод ва қисман ҷамоати шаҳраки Навободро бо барқи шабонарӯзӣ таъмин карда истодааст. нерӯгоҳи барқии оби сангикар вобаста ба маҷрои оби дарёи сангикар айни ҳол агрегати дуюми он 400 то 450-500 киловатта муътадил кор карда истодааст. аз соли 2011 то ин ҷониб реҷаи барқ дар ҳамин минтақаи мо ҷорӣ нест ва шабонарӯзӣ бо барқи доимӣ таъмин мебошад. нерӯгоҳ дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. дар раванди бунёди нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар соҳили дарёи питовкули ноҳияи Лахш бошад. аз ҳисоби барномаҳои пешбинишуда 2 нерӯгоҳи барқии обӣ бо иқтидори лоиҳавӣ қариб 1.5 мегаватт бунёд шудааст то таъминоти аҳолии деҳот дар фасли зимистон бо нерӯи барқ боз ҳам беҳтар гардад. нерӯгоҳи барқии обии питовкули 2 дар як шабона зиёда аз 9-10 ҳазор киловатт истеҳсол карда истодааст. нерӯгоҳ дар ҳолати хуби корӣ буда айни ҳол зиёда аз 3 деҳаи ҳамин минтақаро бо барқи доимӣ таъмин карда истодааст. бунёди 21 нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар ноҳияҳои минтақаи Рашт аз ҷумлаи дастовардҳои истиқлоли энергетикии кишвари азизамон ба шумор рафта, саҳми ин манбаъҳои нурофарин дар таъмини аҳолии деҳот ва дигар муассисаҳои таълимиву тандурустӣ бо нерӯи барқ бахусус дар фасли зимистон хеле ҳам назаррас мебошад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки аз 29 ноябр то 1 декабри соли равон дар қаламрави ҷумҳурӣ вазъи ҳаво тағйир ёфта, боришоти боронҳои пуршиддат ва барф дар назар аст. гузориш дар ин маврид таваҷҷӯҳ намоед. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо агентии обу ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳад ки рӯзҳои 29 ноябр то 1 декабри соли 2024 боду ҳаво ноустувор гардида дар як қатор шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ шамол, борон ва дар баъзе минтақаҳо боришоти барф дар назар дошта шудааст. طبق معلومات агентии обу ҳавошиносии кишвар дар ҳудуди мамлакат якбора ҳаво номусоид гашта боришоти борон дар водиҳо ва дар баландиҳои зиёда аз 1800 метр боришоти барф пешгӯӣ шуда истодааст. ғайр аз ин бояд қайд намуд ки фаромадани тормех ё ин ки туман ва зини шамоли сахт низ пешгӯӣ мешавад. дар натиҷаи боришоте ки пешгӯӣ шуда истодааст эҳтимолияти баландшавии сатҳи оби дарёҳо дар ҳудуди доманакӯҳ ва кӯҳсоз зиёд мегардад ки ин ҳам бошад восита мешавад барои рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили фаромадани сангрезиш, омадани сел, фаромадани яч ва фаромадани тарма. ва дар ин робита кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш вобаста ба тағйирёбии боду ҳаво ва боришот бори дигар ба диққати аҳолие ки дар минтақаҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ зиндагӣ мекунанд хотиррасон мекунанд ки дар ин рӯзҳо яъне то 3 декабр аз ҷамъоварии ҳезум баромадан ба шикор ё ин ки баромадан ба моҳидорӣ дар ин рӯзҳо 100% худдорӣ кунанд ва албатта бояд ки бори дигар оид ба чаронидаи чорavoи худ дар чорагоҳҳои кӯҳӣ ҳам низ аз ин кор даст кашанд. мо муроҷиат мекунем ба
ронандагоне ки имрӯзҳо нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо хоҳишмандем. Пеш аз баромадан ба сафар ҳатман оид ба вазъи боду ҳаво ва вазъи роҳҳо маълумот ба даст оранд, баъдан сафари худро таҳризӣ намоянд. рӯзҳои боришоти шиддатнок, яъне ин ҳам бошад рӯзҳои 30 ва 1 хоҳишмандем агар имконият бошад аз сафар намудан тариқи минтақаҳои хавфнок даст кашанд. дар робита ба ин кумита бо мақсади пешгирии садамаҳои марбут ба оқибатҳои эҳтимолии шароити обу ҳаво ба идораҳои мутассадӣ ва аҳолӣ муроҷиат намуда хоҳиш мекунад ки бе зарурат ба сафар набаромада аз рафтан ба кӯҳу теппа ва минтақаҳои осебпазир то як муддат худдорӣ намоянд. ҷиҳати пешгирӣ намудани талафи ҳосилот мо бори дигар ба масъулин муроҷиат карда хоҳишмандем ки бояд ки ҳатман пеш аз боришот ҳосилро пурра ҷамъоварӣ кунанд ва албатта дар ин рӯзҳо мо ба аҳолӣ ва масъулин муроҷиат карда хоҳишмандем тамоми селроҳаҳо ва аз он ҷумла ҷойборҳо ҷойҳоро аз он хазонрезе ки айни замон ҳаст, патовҳое ки ҳаст бояд ки ҳатман тоза кунанд то ин ки аз паёмадҳои сел онҳо эмин бошанд. Пасшавии ҳарорати ҳаво ҳам низ ба чашм мерасад. Бинобар ин хоҳишмандем ҷиҳати пешгирӣ намудани паҳншавии бемориҳои мавсимӣ, албатта вобаста ба боду ҳаво сару либос пӯшанд, ба кӯдакон диққати махсус диҳанд, ба пиронсолон ки имрӯз бемории қанд ёки бемории диққи нафас доранд, ба онҳо ҳатман бояд ки диққати хуб диҳанд. ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳолатҳои сӯхтор, он ашхосе ки хонаҳои истиқоматии худро тариқи бухориҳо гарм мекунанд, хоҳишмандем ҳатман бояд ки бухориҳои худро бори дигар қубурҳоро санҷанд ва барои гарм намудани бухориҳо набояд ин корро ба кӯдакон вобаста кунанд, чун аз эҳтимолияти ҳолатҳои сӯхтор эмин бошанд. Ва дар ҳолати рух додани ҳодисаи нохуш ҳар як шаҳрванд имконият дорад ба кумита ба рақами 112 ё ба қисми навбатдорӣ ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошанд. талаботи солонаи аҳолӣ ва муассисаҳои иҷтимоию иқтисодии тоҷикистон ба ангишти ватанӣ 2.2 миллион тоннаро ташкил медиҳад, вале имрӯз корхонаҳои истихроҷи ангишти тоҷикистон иқтидори аз ин ҳам бештар истеҳсол намудани ангиштро доро мебошанд. То имрӯз дар ҷумҳурӣ 2 миллиону 340 ҳазор тонна ангишт истеҳсол гардидааст. Тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. ангиш яке аз сарватҳои табиӣ ба шумор рафта захираи воқеии он дар тоҷикистон тақрибан аз 4.5 миллиард то 7 миллиард тоннаро ташкил медиҳад. ҳоло дар ҷумҳурӣ 14 корхонаи истихроҷи ангиш фаъолият менамояд ки иқтидори он дар як сол истеҳсоли 2.5 миллион тонна ангиш мебошад. айни замон дар корхонаҳои мавҷуда аз ҷумла 9 кон наздики 2000 нафар бо ҷои кор таъмин ҳастанд. ин шабу рӯз кормандони муҳандисию техникӣ талош намуда истоданд ки бо истифода аз техникаву механизмҳои пуриқтидор корҳои қабаткушоии рӯизаминӣ ва корҳои истихроҷи ангиши рӯизаминиро бо сифати баланд ба анҷом расонида бо ин восита ҳаҷми истеҳсолро афзоиш диҳанд. соли панҷум аст ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати бо нархи арзон дастрас кардани ангишти хушсифати ватанӣ ба аҳолӣ ва бе мушкилӣ сипарӣ намудани давраи сардиҳо ярмарка фурӯши ангишт дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ташкил карда мешавад. то имрӯз ҷиҳати иҷрои дастур супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби вазорати саноат ва технологияҳои нав ва корхонаи воҳиди давлатии ангишти тоҷик беш аз 2500 тонна ангишт аз корхонаҳои ватанӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Бадахшон интиқол дода шуд ва дар идомаи ҳамин иқдом имрӯз беш аз 50 мошини пур аз ангишт омода ва ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дастрас гардид. ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир ба сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва муассисаҳои иҷтимоию иқтисодӣ дастрас кардани ангишти арзону хушсифат ва бе мушкилӣ сипарӣ намудани давраи зимистон арзёбӣ мегардад. дар маҷмӯъ аз ҷониби корхонаҳо зиёда аз 1500 тонна ангишт ба шаҳрҳои Бохтар, Кӯлоб, ноҳияҳои Данғара ва Восеъ дастрас гардид. бо назардошти имкониятҳои фаровони истеҳсолӣ ҳамасола дар ҷумҳурӣ ярмарка фурӯши ангишт гузаронида мешавад. имсол дар дораи иқдоми мазкур беш аз 4000 тонна ангишт ба вилоятҳои Бадахшон, Хатлон ва Суғд интиқол дода шуд. дар ин дора дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон нуқтаҳои алоҳидаи фурӯши ангишт таъсис дода шудааст ва сокинон бо истифода аз ин шароити фароҳам гардида метавонанд ангиштро бо нархҳои арзон харидорӣ намоянд.
با مقصد تحلیل عمیق رشد طلبات به انگشت در جمهوری تاجیکستان تا سال 2050 و امکان عوض کردن انگشت با منبع‌های آلترناتیوی انرژتیکی داخلی در دایره تطبیق هدف چهارم استراتژی عاید به صنعت کنونی با سرعت جمهوری تاجیکستان با تشبث حکومت مملکت کاروان ماشین‌های پر از انگشت وارد شهر باختر ولایت ختلان گردید. در اساس دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای با نرخ‌های دسترس به اهالی شهر و ناحیه‌های کشور پیشنهاد کردن انگشت خوش‌صفت و از این حساب به مشکلی سپری نمودن دوره زمستان سال‌های 2024-2025 با ابتکار وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان در شهر باختر از جانب کارخانه واحد دولتی انگشت تاجیک یارمارکه فروش انگشت برگزار گردید. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اینچنین تامین اجرای نقشه چهاربینی‌های تصدیق گردیده وزارت صنعت و تکنولوژی نو جمهوری تاجیکستان کارخانه واحد دولتی انگشت تاجیک در یکجایی با کارخانه‌های ساحه صنعت انگشت یارمارکه فروش انگشت را در شهر و ناحیه‌ها جمهوری تاجیکستان برگزار نموده ایستادند. باید قید کرد که یارمارکه مذکور از ماه اکتبر آغاز گردیده سراول در ولایت مختار کوهستانی بدخشان در ولایت سوخت اینچنین عین زمان در ولایت ختلان نیز برگزار کرده شده ایستاده است. مورد به تاکید است که همسالات در این دوره طلبات اهالی به استفاده انگشت در برابر دیگر نامگوی مواد زیاد می‌گردد. بنابراین تشکیل چنین یارمارکه را ساکنان مفید ارزیابی کرده وابسته به این انگشت خریداری نمودند. استفاده انگشت برای به گرمی تامین نمودن منزل‌های استقامتی در هر یک عائله با نظر ساکنان با درآمد اقتصادی و صرفه‌کارانه استفاده بردن نیروی برق در دوره زمستان مساعدت می‌کند. با نظرداشت این اهالی از این دستگیری‌های حکومت جمهوری اظهار قناعتمندی نمودند. با اطلاع مسئولین از طرف کارخانه ساحه انگشت مملکت برای تشکیل یارمارکه در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان 56 عدد واسطه نقلیات که 1500 تن انگشت را در بر می‌گیرد سفربر گردیده است. طبق نقشه چهاربینی وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان و کارخانه واحد دولتی انگشت تاجیک در دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت نیز این تدبیر راه اندازی کرده می‌شود. محمد رجب عبدالله‌زاده دولت فیض‌الله شهر باختر اخبار. با استقبال سازوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه مومن‌آباد بنیاد 241 انشاءات به نقشه گرفته شده است. تا امروز قسم زیادی انشاءات جشنی به استفاده داده شده، در انشاءات دیگر کارهای ساختمانی ادامه دارند. گزارش علیم ناصرزاده. با مناسبت استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه مومن‌آباد ولایت ختلان بنیاد 241 انشاءات به نقشه گرفته شده تا کنون 95 انشاءات مورد استفاده بری قرار گرفته در دیگر انشاءات بنیاد شونده کارهای ساختمانی مرام تازه کسب نموده است. در روند آبادانی‌ها و وسعت بنیادکاری‌ها در ناحیه از جانب صاحبکاری وطنی تعمیر و از نوسازی پررای بینای اساسی بیمارخانه مرکزی که از سال 2001 این جانب فعالیت دارد شروع گردیده با جلب ساختمانچانی محلی کارها با مرام جریان دارند. این همه آبادانی و بنیادکاری‌ها ثمره استقلالیت دولتی بوده پیش از همه از تشبس‌های نجیبانه پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان سرچشمه می‌گیرند. همچنین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی و صاحبکاران وطنی نیز در عملی ساختن تدبیرهای سازنده و پیشرفت و شکوفایی این گوشه وطن سهمی نظر است دارند. در حقیقت بیمارخانه با تعمیر کلی نیاز داشت تا این شب روز از ساختمان شبانه روزی براه مانده شده است با مقدار 10 میلیون سومانی. صاحبکار وطنی میخواهد که بیمارخانه را کلان از نوسازی کند. عین حال در قسمت اولی بیمارخانه که دو شعبه را در بر میگیرد، شعبه بیماری‌های عضوهای درونه و شعبه بیماری‌های قلب. ساختمان به طور دائمی رفته شده است. ما طبیبان در همین روند کوشش می‌نماییم که بهر در سطح بلند خدمت رسانیدن به بیماران تمام کارهای لازمی را انجام دهیم. عین زمان در بیمارخانه 25 طبیبانی دارای معلومات عالی فعالیت دارند. مؤسسه تندرستی مذکور از 10 شعبه عبارت بوده برای قبول بیماران 189 کت بستری نمایی موجود میباشد. سال 2020 بینای نوید و آشیانه شعبه بیماری‌های پوست و شعبه تشخیصی و فیزیوتراپی ساخته مورد استفاده قرار داده شد که همه روزه بیماران در این شعبه ها به تبابت فرا گرفته میشوند. روند کارهای تعمیری و از نوسازی بیمارخانه که ماه نوامبر سال جاری آغاز گردیده است از جانب ساختمانچیان با صفت بلند
ҷавобгӯ ба талаботи замон ҷараён дорад. корҳои сохтмонии иншооти мазкур дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ роҳандозӣ шуда, баъди пурра ба итмом расидани тадбирҳои бунёдӣ, шароити муосири ташхису табобат барои беморон дар муассиса фароҳам оварда мешавад. олим носирзода, олими мирзо, хуршеди нодирхон, ноҳияи Муъминобод, ахбор. дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои ободонӣ боз ҳам вусъат ёфта истоданд. дар раванди созандагиҳо, хусусан дар бунёди симхонаҳои иловагӣ, бунгоҳу марказҳои саломатӣ, нуқтаҳои савдову хизматрасонӣ ва мунфаршнамоии роҳҳои маҳаллӣ сокинони шаҳр саҳми арзанда мегузоранд. тафсилот дар гузориши Далери Бозор ва Зарҳуни Неъматулло. ҷамоати деҳоти ёрӣ яке аз калонтарин ҷамоатҳои шаҳри Панҷакент аз ҳисоби масоҳат буда, айни ҳол он дорои 26 000 аҳолӣ мебошад. дар ин ҷамоат низ мисли дигар гӯшаҳои кишвар корҳои созандагиву бунёдкорӣ идома дошта, таи чанд соли охир бо барафрохтани иншооти ҷашнӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва мунфаршнамоии роҳҳо, симои маркази ҷамоат ва дигар деҳаҳо дигаргун гардида истоданд. хусусан имрӯзҳо дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 деҳаи ёрӣ сохтмони симхонаҳои иловагӣ ва ё бинои нав рафта истодааст. тибқи иттилоъ, бинои мазкур бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо саҳми сокинони деҳа ва кумитаи падару модарон ба тариқи ҳашар бунёд хоҳад шуд ва айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар зербинои он ба анҷом расида, сохтмончиён ба бардоштани сутунҳои ошёнаи якум пардохтанд. тибқи лоиҳа, бинои иловагии мактаб аз 2 ошона бо фарогирии 18 симхонаи таълимӣ ва 2 ҳуҷраи корӣ сохта мешавад ки баъди сохта ба истифода додани он шароити дарсомӯзии хонандагон беҳтар мегардад. бо зиёдшавии аҳолии ин деҳа соҳибкорон, ҷавонони монанду номуси ин диёр тасмим гирифтанд ки норасогии симхонаро дар ин муассисаи мо ба инобат гирифта сохтмони симхонаи нав ё бинои иловагӣ дар назди муассиса оғоз кунанд. инак сохтмони симхонаҳо оғоз шуда аз таркусии яъне фундаменти бинои муассиса ба пурра ба анҷом расида имрӯз сохтмон аллакай ба ошонаи якум оғоз шудааст. бино аз 2 ошонаи 18 симхона 2 утоқи корӣ иборат мебошад. ҳамчунин дар деҳаи ёрии ин ҷамоат бо дастгирии соҳибкори маҳаллӣ Асрор Мирзоев ва як гурӯҳ сокинон кандани чойи амудӣ бо мақсади таъмини аҳолӣ ба оби нӯшокӣ ҷараён дорад. то имрӯз мутахассисон бо истифода аз техникаи махсус бо парма намудани замин чуқурии онро ба 100 метр расонданд ва ният доранд ки онро то 140 метр чуқурӣ расонанд то чоҳи мазкур солҳои зиёд ба мардум хизмат намояд. ин оби нӯшокӣ бо қубури қутраш 90 миллиметра бароварда мешавад ки баъди анҷоми корҳо шароити обрасонӣ ба як қатор иншооти маишӣ ва сокинони зиёд беҳтар мегардад. ҳамчунин дар идомаи корҳои сохтмонӣ сокинони ҷамоати деҳоти ёрӣ ният доранд то 3 километр роҳи асосии деҳаро ки айни ҳол мунфаш гардидааст чароғон намоянд. баҳри иҷрои ин кор маҳсулоту таҷҳизоти зарурӣ дастрас буда, тибқи иттилоъ ин чароғҳо дар оянда бо таҷҳизоти аз офтоб қувватгиранда кор хоҳанд кард. бинобар ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон 57 иншоототи гуногун ба нақша гирифта шуда ки то ҳол дар ҷамоати деҳоти ёрӣ 40 иншооти таъйиноташ гуногун ба истифода дода шудааст ки ба ин саҳми мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва соҳибкорони ба нангу номуси ҷамоати деҳоти ёрӣ мебошад. ҳоло дар нақшаи пешбинишудаи мо 5 километр мунфарши роҳ дар кӯчаву маҳаллаҳои дохили деҳа ва зиёда аз 10 симхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуд ва умуман имрӯзҳо дар зиёда аз 15 иншоотҳои таъйинотшон гуногун кор рафта истодааст. соҳибкори дигар Сиёвуш Боҷалолов бо сохтани маркази савдову хизматрасонии сеошона дар зебо намудани як гӯшаи деҳа саҳм гузоштааст. дар ошонаи якуми ин бино маркази бозӣ ва дилхушии кӯдакон бо тамоми шароити муосир ва таҷҳизоти замонавӣ ҷой дода шудааст ва баъди ба истифода додани бино то 10 нафар бо ҷои кор таъмин мегарданд. сокинони деҳаи вешисти ин ҷамоат бошанд имрӯзҳо ба бунёди пул дар роҳи деҳаи худ машғуланд. ин пул дар
موضع ساخته می شود که همساله با آمدن سیل برای ساکنان مشکلی به بار می آورد و اکنون با بنیاد پل مذکور مشکلات چندی ساله برطرف و رفت و آمد ساکنان در تمام فصل سال و وضع هوا تامین می گردد. عموما در جامعه دهات یاری شهر پنجکند بخشیده به جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد و نوسازی 56 انشاءات تعیینات گوناگون به نقشه گرفته شده. تا امروز 40 تایان ساخته به استفاده داده شدند و مسئولان نیت دارند که مرحله به مرحله انشاءات باقی مانده را ساخته به استفاده دهند. دلیر بازار، زرهون نعمت الله، شهر پنجکند، اخبار. بیننده های عزیز، این بود برنامه تلویزیونی اخبار. خیر، سلامت باشید.